салом алейкум дӯстони азиз, номи ман Аюб. Ба гуфтаи назарияҳои экстремистҳо, террористҳои Запрещено дар ҷумҳурии Тоҷикистон и дар Российская Федератсия, кроме Европа, мо мардуми шарифи Тоҷикистона ва мардуми ғариби Тоҷика мо ёрдам кардесем. Чӣ ёрдам кардеса боша? ҳазоро муҳоҷира аз территорияи Российская Федератсия депортатсия карданд, ҳазоро модари Тоҷика гирон карданд, ҳазоро падари Тоҷика гирон карданд, ҳазорон ноболиғоро бепадар карданд, ҳазоро зани Тоҷика бева карданд. Хубиш намебошад? Мо дар таърихи хубӣ дар кор нест. Мардуми ғариби тоҷик, видеоро то охира тамошо кунед, як фикр добиен. Агар иё дар фикри шумо мебуданд, вақте ки Верховный суд Российской Федератсия иёра терроризм как ИГИЛ запрещено дар Российской Федератсия и дар ҷумҳурии Тоҷикистон, вақте ки эълоншон карданд, именно Кабирӣ Криса, ҳамат мешиносем ки аст Кабирӣ Криса. То 2015 як бор муҳоҷир намегуфт. имрӯз шакалаш биромада, пас яъне мо мардуми муҳоҷира, именно мардуми муҳоҷира дастгирӣ кардесем. мебиромад мегуфт ки ҳамватанони азиз, мардуми ғариби тоҷик моро дар территорияи Российской Федератсия как ИГИЛ терроризм эълон мекарданд. мода занг назанед. эфире ки кардесем аз территорияи Российской Федератсия, мардуми ғариби тоҷик, тамошо накунед, комментария нанависен, пул рӯӣ накунед. неки наоборот, дидесен вақте ки терроризм эълон шуд карданд, пагашда карта монданд. но Исоқов Аюб ишон додеса ба факт далераш, мардуми шарифи Тоҷикистон, мардуми ғариби тоҷик, ина номерои карташон ман жалоб кардам дар Генеральной прокуратураи Российской Федератсия. дӯстон, ФСБ, генерали, МВД, Роскомнадзор бо дусе направлении дигааш, ҳамаш инҳоро экстремисту террорист эълон карданд. именно сайтҳои интернетишона, то комментариёшона имрӯз проверка кардесам, ман ишонтон додесам. ба ҷои Кабирӣ бибурад бигӯяд ки дӯстон, Исоқов Аюб номери картае ки тамоше ки чурбани ман мондагиай, яъне Иқболи чорт, Исоқов Аюб заявление кардагиаст, рӯӣ накунед. ё ки и чорт бояд бигӯяд чорти дигаша ки картаро бигӣ, карта проверкадаст, касе пули рӯӣ куна, ҳамаш дасти ФСБ даст. неки наоборот, биромада гуфтесам, ҳеҷ ка ҳичто намега, ҳеҷ ка ҳичто намега. вақте ки Российская Федератсия дӯсти азизи мову шуморо пазадисе, одама рӯӣ кардан Украина, биромадан зидди Российская Федератсия гап задан, неки шумо дӯстон яхелат намефаҳмед. ҳамватанони азиз, дӯстон, диден ки ҳастанд и хоино? кист Кабирӣ Криса? именно Кабирӣ рӯӣ кардаги одама, неки мебурӯянд изо накашида. мода ягон проблемаи давлати дигар дар кор нест. Российская Федератсия давлат нест? иқболи шумо, ту чӣ ба зидди ҷавоно ҳастӣ? ту чӣ ба пешравии ҷавоноро намехоҳӣ? шакал. сад афсӯс ки имрӯз
تو شکل در تریتوری Российской Федерации نیستی. دلت با مادرای پیرشون نمیسوزن؟ ها؟ تو به ایمان آدمی. تو دیده‌سی که ایساق فیوب همه کارا کرد. همه شما تو تلگرامتون تو واتساپتون در پروریکا است لیکن یک بار نبرامدین. اگر شما وطن دوست میبودین فکر این ملت هم میکردین آینده این ملت هم میخواستین میبرامدین میگفتین که ایساق فیوب عریضه کردگی است. با عطفه همه شما تو دیستم تماشا کنین. دوستان عزیز من ایمان دارم. من رنگ نازتی های تروریستا به ایمان نیستم. من پروستا شما را نمیخوام که در پشت پنجره بینم. من نمیخوام که مادر شما را گیران بینم. من شما را در آزادی میخوام ببینم. التماستان میکنم بخونید. این مردم غریبی تاجیک بخونید. اگر ایو ایمان میداشتن ایمین کبیری کلیسا میبرامد او شکل یوریی که زیدی دینی تگاب زد میبرامد سخن میکرد. اصلا من یک گفتن است. توکل به خدا. در فکر پدر مادرتون شید. بخونید. آزاد زندگی کنید. پیش روین. دوستان زنده باشین.